Салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанон, ба кулли форсзабонони рӯи дунё. Айни ҳол мо дар Ӯзбекистон, дар шаҳри Тошкент қарор дорем. Ина, дар Тошкент қарор дорем. О, зинда бошед Тоҷикистон, ба пеш, ба пеш! Раҳмат, зинда бошед, зинда бошед. Дидем, бародаро, Тоҷикистон ба пеш гуфтесяни ҳами зинда бошанд. Айни 41-45 соли ҷанги дуюми ҷаҳон, ҷанги бузурги ватанӣ, ки бобоомон иштирок карданд, инҷа дадан назди ҳами омадем. Як ҳами асабо ки ором шид, ба як телефонро мебирорӣ, як сухан мекунем, ба қавли пацанои озира суханатса мекунем. Хулосаи гап, бародарои азиз, як дута сарпараст моро гуфтанд, ки ака, пултон роҳӣ мекунем, биё моро реклама кунен. Якду бародаро аз Москва занг заданд, ки моро реклама кунен. Ва ё чӣ доштиянд? Мошине доштиянд, ки бор меовардиям ба Тоҷикистона. Ҳамун мошиношон қати ин хеле мошинои навбаромада ку, Тойотое, ки ҳафт одам мебара, ҳам хеле доштиян. Бо граница м одам мебурдиян. Хулосаи гап, граница одам мебурдиян, Тоҷикистон одам меовардиян, бо Тоҷикистон одам мебурдиян, ай граница м одам мебурдиян. Бо ҳамун дардумшон бо ароба доштан, аробаошон борам меовардиян. Ха, хулосаи гап, дар хизмати халқ будиян. Номи ширкатшон Идрис, ширкати Идрис, ба номи бача май гуфт: ака, тӯли чанд солаи мо ҳамин кор ва фаъолият мекунем дар ҳамиҷа. Хулосаи гап, рақамҳои телефоншон ина мондагиа, марҳамат, дар тамос буброем. Бародарои дилпуранд. Мақсад, ки боротона меоранд ба Тоҷикистона, бо метавонанд, ки ай Тоҷикистон бигиранд, одам бубаранд, ай Москва бигиранд, ба Тоҷикистона биёранд. Хай, хулосаи гап, ҳамтарӣ бояд. Бародари дига Москва да гуфт: мо самбусахонаву хурутовхона кушода истем, намеои Москва? Москва бисёр рафтам, Дубаям чанд бор рафтам, Қатарам рафтем. Ака, иша шумо бигем, ки куҷо бирем, ҳам ба навор бигирем, ҳам хеле ба навор бигирему. Ӯзбекистон хай тамоми 12 вилоят дора Ӯзбекистон, ҳама вилоятҳоша гаштам, то Қалпоқистонша рафтам, Сурхандарёву Самарқанду Бухорову дуборӣ себорӣ рафтем. Хулосаи гап, шумо куҷо бирем тамошо якҷоя? Хай, раҳпулимон ини бародаро додиям, ки мақсад, ака, раҳпулӣ ки бирам ина бо хай, бо гостиница пулиро, бо ягон бародари дига мебинӣ, ки мо реклама ки мега, гостиница пулиро мепартоям, меброем, якҷоя сарҷам тамошо мекунем. Ҳами гуфти, ҳами ҳозира замону семья е ки дар ҳамиҷа ҷамем, як ҷоя тамошо мекунем. Шумо дар куҷо маъқулай, куҷо бирем, куҷо тамошо бирем, шумо биген, мо дар хизмати шумо, бародарои азиз. Ина биромадем, дар Ӯзбекистон, дар Тошкент қарор дорем. Фақат шумо дар комментария бинависед, ки ман куҷо бирам ва куҷоро тамошо бирем. Куҷое ки бисёр навист, аввалаш худо, охираш худо, ҳамуҷо мерем. Худо нигаҳбони ҳамон.